Ассалому алайкум дӯстони азизи ман, хуш омаден ҳама каса ба канали ман. Раҳмат дӯстони азиз барои пурсидаантон, барои подписчикои ҳаққони ман ҳазор раҳмати калон ки дастгирӣ мекунен, тамошо мекунен, суроғ мекунен. Камтар серкор будам аз сабаби ки серкор буданам видео дер партуфтестам. Беҳад ози омади мактабай даводави мактаб ман видео карда натонистам. Дӯстони азиз, ман мехоҳам ки барои шумо, барои подписчикон, барои тамоми занҳое ки хонада шиштагиянд, мехоҳанд ки ягон кор дошта бошанд. ай ҳами бекорира кори беҳад зурай бизнесмен мешавем ё бизнесвумен занакода кор дар ширкати атомия без ягон вложения, ягон пул шумо наметием пешакӣ барои кор даромадаантон бесплатна шуморо регистратсия мекунам. баъди регистратсия кардан кора шурӯъ мекунен. тавсия метиҳем барои яду хешовандони худтон, наздикои худтон ҳамроҳи шумо кор мекунам. Тамом бисёр одам шумо намебиёрен, ами танҳо ду одам уже бизнеси худтона сар мекунен. дар як моҳ чанд маротиба шумо ойлик мегирен духтаро ва дар 6 моҳ як маротиба харид мекунен ки шуморо маҷбур ҳеҷ ки намекунад ки харид кунен ҳар моҳу ҳар рӯз. и хали гапҳо нестай. дар 6 моҳ чизе ки худтон мехоҳен ҳамун чиза мегирен. и дар иҷа дар каталоги ҳами атомӣ, ширкати атомӣ доруҳо ҳастай, мазо ҳастай, кремо ҳастай, доруҳои харобшавӣ ҳастай, тамоми намуди доруҳои гиёҳӣ ҳастай. духтаро ҳамаш беҳтарин сифати олия, косметикаҳошам беҳад сифати олия корейския. ман худам истифода мебарам. беҳад зурай таҳти рӯра хушрӯъ мекунад, рӯшани хушрӯъ мекунад. барои ҳамин духтаро дер накунен. номерои дар рӯи экран дар нависен. маошҳои духтароро нишон метим бинен чӣ қадр маошҳои баланд мегиранд. ҳама кор кардестай. озе ҳеҷ ки пеш буд ки кор намекардан мешан. озе интернет дастай ҳама занҳо ҳаракат карда кор кардестиян. биёен ҳамроҳи мо кор кунен. номеро дар нависен. ҳамаша мефаҳмона бесплатния духтаро регистратсия натарсида ҳамроҳи мо кор кунен. иҷа духтаро мо рафтестем гудакора тарафи аквапарк обозӣ бурдестем. беҳад ҳаво гарм буд. и дар сари августай видео пешинаҳай духтаро май болошози голос мондистам, овоз мондистам. барои шумо ма ҳар ҷоро навор кардагим, ососта монда тамошо кунен. инам хел раҳои тоҷикистон ҳама хушрӯъ ҳавора бинен. беҳад гарми хушрӯъ кардагӣ буд. сезони обозӣ ай ҳози барои кӯдако баъди август дига ҳам мактаб сар мешава, ҳам хунук мешава, ҳаво намешава дига. духтаро бисёр мепурсанд барои чӣ видео намекунам. ягон сабаб надорад. подписчикои азизи ман ҳаматона дӯст медорам. бисёр ташвиш шудаген, мепурсен саломат бошен. ман сабаби накарданаш бисёр корам, бисёр ами чанд тарафа кор дорам. бекорам намешам ростига. мебиём бефара шудагӣ дига ба каналам намераси ба монтаж мекунам, вақта мегира. ай ҳамо ҳисоб ман камтар серкорам. гудако дарафтам форма гирифтем. имрӯзам ози бояд ма бозор бурам. шумо да монтаж кардестам, ози монтажашам бо бозор меравам. коро бисёрай. хулосаи гама барои шумо навор кардагиам кам партуфтан мегирам. шумо тамошо кунен. иҷо омадам, ман надр омадам. рости гап мадронаш гудакоро овардам. иҷа ҷои детскишай, нем подросткови детский. чиқари бад нестай гудакода. ма гуфтам хучон будроян обозӣ кунан. ма ай тиреза ай дуюм этаж сёмка кардистам. ам гудакора назорат кардам. худам гуфтам намедорам, дар кор нестай. ака гудако ҳавас кардам, ба ҳамин хотир овардамшон. ами тобистонам гӯё тамом шудестай. хурсандӣ кунам. инам хе духтаро аквапарки Душанбе. неки нағз ҳама шароитош нағз. хурсанд шудам. инам хе духтаро ма барои шумо бо як навори дигаи пухтупаз кардам. хеле наворон набуд. ана ака пухтупазо бо иншоалло сар мешава. ма бекорим да кӯшиш мекунам ки ҳамин пухтупаз боша. иҷа да ма пирашки кардистам. пирашки оддӣ бо оби ширгарм. иҷа да картошкора ҷӯшондестам. ма пӯст карда реза карда меҷӯшонам. хел ҳам осон меша, ҳам тез мепаза. барои дуранаш пюре ҳамун начинкаи пирашкие ки хали бешир мекунанд. ширқати камтар
тесташ дига хелай ба об мекунӣ сабукхирай. Инҷода ма 400 грамм обай ҳай шумо метавонед 1 коса об бигирин ширгарм бо ай ҳамо оилаи хитона дида зиёду камша мекунед. Инҷода дрожай, шакарай, намакай, камтарак шакарам астае ки бӯи дрожа мегира ҳам хушрӯ тестара мерасона. дрожжевои тестада ҳатман 1 қошиқчаги шакар андозем. Инҷа камтар рӯғанай бинед ним пиёла зиёдтарак рӯған буд. Ма ҳамаша надохтам иқакша мондум ба болошда тестада мекунам ки начаспа. Инам хел дарунаш дам камтар 2-3 қошиқ бори андохтам. Мешӯримша на сусти бад на сахти бад, нонборӣ намешӯрем, сахти бад намешӯрем. Агар ами тестои дрожжевоя сахт бишӯрем, ҳаму чизе ки дар рӯған мепазем камтар сахттар мебиёяд. Вақте ки сус шӯридем ҳам хел мулоимак мебиёяд. И зависид ай ҳаму тестаҳай ами хамиршай. Ҳам хел мешӯрем ки на да даст мечаспа, на сахти бадай. Ина тамошо кунед орда бо хоҳиши хитон чанд қае ки бихоҳен сахти бадша бисёр меандозен. Ман ами хел кардам на сахти бад, на сусти бад. Чанд боро и видеои пирашкӣ ҳастанд духтаро, бо хостам ки барои шумо навор шава, мотиватсия шава. Вақте ки худам дар ягон ҷо мебинам чизаи ами интернето дар кадом сайтида ки дидим ягон чи пухтестия, чӣ хела ҳавасат мекунам. Мегим арам бупазамам хали чизо. Мемонам пирашким дам мегира то расиданша пюрешам тайёр шуд, тайёр карда мемонам меиста. ҳозир ман бо барои шумо пирог нишон медиҳам. Пирог дар мультиварка, пироги оддие ки ҳамаи мо ира уҳдаш меброем ва одамое ки духовка надоранд мультиварка доранд. Бисёри ҳозир мультиварка доранд. Баъд мультиварка чизе ҳаст ки бурданаш осонае, майдатарай. Чем духовкара шароите ки надоранд духовка, мультиварка ҳатман бихарем. беҳад чизи нағзе, ҳам хӯрок мепазен, ҳам хлеб мепазен, нон мепазен давай, ҳам мешава ки пирог пазен, бисквитои торта пазен. Ман сиёмкаша дорум бисквити торт пухтагем, беҳад хушомадаге. ҳозир ман пирога дар ҳамин мультиварка мепазам. шумо бибинем беҳад хушрӯ омадаги абёмшам намхе хушрӯ тагу тор хушрӯ мепазам. нағзай мультиварка ҳам кора тез мекунен. айса мультиварка пухтестай, айса бо як кори дига то накардан мегирен. Ман ҳар душа яки абора сар кардам, гуфтам то и расидана пирога мепазам мегирам, худаш ҳаво гармай бо тезда мераса. 1 соат нашуда ҳами пирашкиам расид. инам хел пюрера тайёр мекунам. Пюреда хоҳен укроба майда реза кунен, андозен, беҳад бамаза меша. ман ҳозир укроб надоштам. паприкаи красни паприка амо мурчи сирхака андохтам. бамаза ҳак мешава и қатиям. хай бо касе чизе ки бихоҳад. зеленам ами укробам кунен бамаза мебиём. ман халиам мекунам. инам хедахтаро осонакай ами пирашки чихелай гудакода беҳад мефора. ма бисёр ҳамхали кӯшиш мекунам гудаком да ҳар чиз бупазам, барое ки мо барои ҳамё зиндагӣ дорем. чизе ки бихоҳанд барои кӯдако мо кадбону мешавем, мепазем, мехаремшон то ки кӯдакои мо хирсанд бошанд ҳама вақт. иҷода пирога сар кардам, себ қатӣ мекунам, ранги шарлотка мешава. 3 дона тухм қатӣ мекунам барои мультиварка. Мультиваркаи ма калонтарай 20-тай. ами абёми косачаи дарунаш 20-тай. нормални мешава. бо ҳастаи мультиваркаи майда. ҳами ҳаракат кунед калонша бигирен ки тоҷикои мо рецептош бисёр бисёрай. ҳали камакак намекунем ку гудак дорем. барои ҳами авқотам ки кардем бисёр мекунем. майдаш бо кам мебара. айма калоншай ҳам амон чашкаш 20 сантиметрай бо баланда 5 литр мебарада дирни чашкашда. инам хе рӯған, ним пиёла рӯғанай духтаро, ним пиёла зиёдтар шир қатӣ кардам. Содаву уксус андохтам. пешина ки бе разрихлитил мекардан содаву уксус қатӣ ҳам абёми хушрӯ метия. разрихлитил ки дошта бошед хай андозен, надошта бошед содаву уксус, 1 қошиқча уксус, 1 қошиқча сода гасит мекунен меандозен. орча духтаро ма 250 грамм андохтам. ордаш
бинен ҳами наглаз маълума вақте ки тестатон камтар ғавзтар мешавад духтару систи бад намешавад чӣ ҳисоб ки мо вақте ки даруни пирог монда себ меандозем себ сочния об мебурора вақте ки агар ки орча кам андозем обуш бисёр боша бадам объем наметия вақте ки мо орча инавози ман нишон метиҳем чӣ хеле сахтак мебиёя ғавзишам ина бине худ маълумай тесташ чӣ хел омадагия на сахти бадай на систи бадам набоша ки ба объем наметия ай объем додан аз орчам вобастагӣ дора якум очирад баъд руғаншам руғани бисёри бадам наандозе ним пиёла андозем ба себ барои ки рецепт камай ҳамаи маҳсулоташ ина себа майда хеле чоркунҷа бо шакли чоркунҷа реза кардам ки ҳами хел об шуда хеле нафаҳмӣ ки даруни ҳамуда себае таъмшам беҳад нағз мебиёяд кадоме ки себ намеандозад шумо метавонед як лимона тёрка кунед ҳамхе сокшқати андозен ё як аплисинае мандаринае чизе ки ҳамхали цитрусовӣ боша бо бамазатар мешав халишам и вариантшам ина ма андохтам тагшда пергамени бумага мондам ки тагш начаспа барое ки мо ҷудо кунида осон меша кормон худаш ҳами мультиварка режиме ҳамаи чӣ дора духтаро ма режими выпечкада мондам худаш тайёр соаташ тайёрай ина қариб омадай пирог ман пухтестай як соатай выпечкаш ина иҷадама пирашким расидай пирашкиёра рост кадистам инамхе пирашкиёма калон кадистам ки тез да бишавам тез тамом шава агар майда кини вақтат бисёри бад мерава ма калонтара кадистам тез бипазам бигирам ҷагудакорам жда доранд баъд кори ростуа хай монда мешавем бисёр рост кор бикунем ҳами занак чӣ хелай рӯз дуроз кори хона кор тамомшавӣ надорад тозагирам риоя мекунем иси пухта пас хӯрок ҳай майда барои ягон вид бикунӣ барои ороиш мешавам калон кадам будако мехӯранд ина мехе духтаро алобша на баланди бад моне на пасти бад плитада хушрӯ мепаза газдам боша пастар моне баланди бадаш дурнаш хомсуз набиёя барои мада я подписчикам ярӯз нависта буд ки апамакай ки мепазам дурнаш хеле хамир мебиёя ва ҳисоби баланди бад монданай майра хай ҷавобша дода будам мақсад дигар одамое ки кадоме ки метона барои ваё нестай барое ки кадоме ки бохай намефаҳма барое ки газа баланди бад мони ё плитарам камта дурнаш тезда ки мепаза тагу болош дурнаш намепаза хом мемона ҳам средни монем пасти бадам накунем ки ҳама руғана мекаша мегира бо руғани бад меша қинхир мешава манам хе мепечонам духтаро мемонам 20 дақиқа меиста рӯ мегира то ёша ҳамаша печондана рӯ мегира пухтан мегирам вақте ки бо рӯ гирифт ҳамуқа объёмуш хушрӯ мешава пирашкира билиширам ҳамихелай билишира хай гӯшт қатӣ мекунем гӯшту пиёз камда таф метиём каналда ҳастай билишишам духтаро ин ҳамихел пухта мегирем шо иҷада пирогам тайёр шуда ӯзи пирога мегирам нишон метиём ҳардуша
духтарои рӯзи дигар шай рӯзи зодрӯзи духтарчаи калонӣ май нами хел пухтупазу кардам худам пирожни эклер ки ҳама вақт дар каналам ҳаста рецептош қати кремаш сливки қаймоқай беҳад ба маза шудагиай иҷода ҳозир тайёр дорум накриватка дестам салатора тайёр кадаги будам то меҳмоно омаданам наовардам ки безеб нашава ҳаво беҳад гарм буд 19 август буд иҷода торта арӯсак пухтаг арӯсака пурсиден ҳоли таваллуд накадай иншолло таваллуд кунам барои шумо навор мекунам омадана бурданша духтарои на торти барби кӯдако ҳавас доранд иҷода меҳмон доштам навор карда натонистам духтаро то наворҳои оянда дар паноҳи аллоҳи меҳрубон бошен худованд ҳамаи шуморо нигаҳбон бошад саломат бошен ки видеои мара то охирша нигоҳ кардед